салом алейкум ҳамдиёрони азиз. имрӯз 31 октябри 2024 мебошад. қарор дорем дар ҳавлии ман шаҳри душанбе маҳаллаи испичак 1 ҳавлии 70 касри 1 яъне 70/1 ва ин лимонҳое ки мебинед лимонҳои ҳавли ман аст. амхел лимонбастагӣ имсол ҳолам зард нашудааст. худо хоҳад ҳоли боз як мартаба дига ба шумо нишон медиҳам ва ин лимонҳое ки бениҳоят бисёр бастагӣ дарунашро бинед. инашро бинед. ин он қадар аку меҳнат ҳам намекунам. ман ҳамин ҳар соли 3-4 маротиба дору мезанам ки кана инро нахӯрад. мана ин кана аст, мана ин тортанак аст, тортанак кана ҳамхи мекунад ва аз сирамо озуқа метиҳам, об метиҳам. мана хеле касалма намебинед. хаку инро мо ҳамашро даст намеёбем соз карданро. сари вақт дору кардан барои ҳамхи мешавад. манам хел лимонҳо мешаванд. бинед лимон дарахташ манам хел сараш хам пур аз лимон ва мегардем ин тараф. мандарин пур аз мандарин, дарахти пур аз мандарин. мандаринҳои майда майда ширин ҳастанд. бинед чӣ хел бастагӣ. худо хоҳад ба хӯрдан шурӯъ кардем, ба истеъмол кардан шурӯъ кардем. ин ҳамон лимонҳои ман аст. лимонҳои бомазза бо шакар, ширин, чой ва инаш грейпфрут аст. ина бинед. ин аст тагаш. инро шарбаташро обашро менӯшед, як роҳат мекунед. ина бинед чӣ хел калон калон. мумкин як дона инро монед агар дар бозор 20 сум равад. 20 сум 30 сум. ин боз як лимони дигара бинед. дарон ба дарон лимон бастагӣ. мегардем дарахти памела аз Турсия нишон додам. қариб 1,5-2 кило буд, лекин ин як 500 грамм зиёд, чунки ин ҳам дарахт майда ҳам бисёр бастагӣ ва 4 дона дошта. як дарахти калони пир. ина бинед. мана ин хел мегардем. боз якти дигар ин чӣ бошад. ин мандарин бошад, ми апелсин бошад, ми кабутоли. хай мебинем инам чӣ мева аст. меваи нав баромадааст, барои чи ҳама чиз зард шудааст. ин зард нашудааст. чизе бошад ин нав аст. инро мебинем мулоим шудаасту. ҳоли баъд мебинем лайм бошад, ми чӣ бошад, ми лимони сабз. агар лайм бошад, ам лайми сабз бошад, агар беҳтарин қиматтарин мева мешавад. ин бо дасти чап. инаш кумкуват аст. ин дертар баст, барои дертар мепазад. аракаш зард шуда рафтозоаст. ана ҳаминед. ин кумкуват агар шумо боғашро дошта бошед, як лимонхонаи 20 сотиқа дошта бошед, дар ҳар 2 метр як ташнондагӣ бошед, дарахти шумо калон бошад, 3 кило тиҳад, фикрам дар ресторано ира 100 сумӣ қабул мекунад. аниқ нест ин мева дар Тоҷикистон. кумкуват нест. ресторано бояд қабул кунад. инаш апелсин мана зард шудааст. як ҳафта пас дигар ба хӯрдан шурӯъ мекунем. ман нима инро канда партофта будам, ёдатон бошад. бо баҳомонам бошад, он қадар калон калон нашуд. шояд зоташ ҳам хе бошад, шояд дарахти ман майда аст, барои ки пайванди соли гузашта аст. фикр мекунам дарахти ман майда ҳаст, ҳоли калон калон мешавад. ва имсол аз Турсия як намуд апелсин хӯрдам. номаш шакар апелсин. дар Турсия апелсинро портоқал мегӯянд. шакар портоқал гуфт. гирифта оварда пайванд кардам ҳаминҷо.
агар ки гирад ҳамин шакар портуқалаш, яъне дар Тоҷикистон ниҳоят апелсини ширин пайдо мешавад. Дарақат ширин буд. Инро мегӯянд дасти Буддо, рука Будди. инҷо шабине занҷабил бурин, ангушт барин, ангушти Будда аст ку. Ҳиндуо худо доранд ку. Чирикош буромадагӣ. Мана ин дасти Буддо ду мева дорад. Инро мевааш чӣ мазза дорад намедонам ман. Хай мебинем чӣ хел маззадор шуд, баъд мебинем. Ана ин ҳамдурон азиз як наворчае аз лимонхонаи ман, гармхонаи цитрусии селексияи ман. Боз ҳаракат мекунем ки дар Тоҷикистон селексияи цитрусиро бисёр кунем, то Тоҷикистон пур аз меваҳои ғайриоддӣ бомазза шавад. На ҳамдурон азиз, дар паноҳи худо бошед. худо нигаҳбони шумо бошад. шумо аз мо заказ кунед, мо апелсину мандарину, дарахти памелаву, дарахти лайму, дарахти кумкват ба шумо дастрас мекунем. ниҳолҳояш 60 сомонӣ. марҳамат, ниҳолҳое ки мевадор аст мебиёрем. меваҳояш лекин пухта мерезанд то он вақта. Мана ин апелсин. дар паноҳи худо бошед.